ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия Наргиз Шарипова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. таҳким бахшидани ҳамкорӣ байни давлатӣ оид ба стандартизатсия. назорати сифати маҳсулот омили асосии пешгирии ғизои пассифат. авҷи нооромиҳои дохилӣ дар Яман, ҳалокати сокинони осоишта. ҷараёни ободкориҳо дар ноҳияи Тоҷикобод. дар ҷаласаи 52-юми шӯрои байнидавлатии кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба стандартизатсия, метрология ва сертификатсия ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, таҳким бахшидани ҳамкорӣ байни ниҳодҳои марбутаи кишварҳои иштирокдор зарур шумурда шуданд. бо назардошти он ки давлатҳои аъзои ин иттиҳод робитаҳои мустақими табодули молу маҳсулот доранд, тақвияти ҳамкорӣ дар ин соҳа ба манфиати ҷонибҳо хоҳад буд. гузориши хабарнигорони мо. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 52-юми шӯрои байнидавлатии кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба стандартизатсия, метрология ва сертификатсия баргузор гардид. дар ин машварат ки роҳбарони сохторҳои миллии давлатҳо оид ба стандартизатсия, метрология ва сертификатсия иштирок доштанд, масъалаҳое ки дар ҷаласаҳои пешакӣ аз ҷониби комиссияи илми техникӣ ва гурӯҳҳои корӣ барои боз ҳам беҳтар намудани фаъолият ва табодули таҷриба пешниҳод карда буданд, мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. таъкид шуд ки ҳалли ин масъалаҳо дар самти ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунанда, пешниҳоди маҳсулоти аз нигоҳи экологӣ тоза ва ба инсон манфиатовар муҳим аст. мақсади асосии чорабини мазкур ин кам кардани монеаҳои техникӣ дар савдо, таҳияи стандартҳои байнидавлатӣ, регламентҳои техникӣ ва ҳамоҳангсозии ҳуҷҷатҳои меъёрии техникӣ мебошад. таҳким бахшидани ҳамкорӣ байни ниҳодҳои марбутаи кишварҳои иштирокдор зарур шуморида шуда, бо он ки кишварҳо робитаҳои мустақими табодули молу маҳсулот доранд, дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои мазкур ба манфиати мардумони ин давлатҳо мебошад. яке аз мавзӯъҳои асосии ҷаласаи имрӯза ин такмил додани созишнома ё аз нав дида баромадани лоиҳаи созишномаи байнидавлатӣ дар бораи кам кардани монеаҳои техникӣ мебошад. зимни ин машварат аз ҷумла масоили тақвияти ҳамкорӣ байни ниҳодҳои марбутаи кишварҳои узв бо созмони милали муттаҳид, созишнома оид ба рафъи монеаҳо дар самти тиҷорати байнидавлатӣ, фаъолсозии барномаи фаъолият дар самти стандартизатсияи байнидавлатӣ барои солҳои 2016-2018 мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор дода шуд. назорати сифати маҳсулот яке аз омилҳои асосии воридот ва фурӯши пешгирии ғизои пассифат мебошад. новобаста ба таъмини амнияти озуқаворӣ ҳоло низ маҳсулоти ғайристандартӣ ва бесифат ба аҳолӣ пешниҳод мешавад. кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Истаравшан дар санҷиши навбати ҳолати пешниҳоди маҳсулоти муҳлаташ гузаштаро ошкор намуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. бо мақсади муайян намудани ҳолати санитариву эпидемиологӣ дар нуқтаҳои савдо ва бозорҳои шаҳри Истаравшан аз ҷониби маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ санҷиш гузаронида шуд. ҳадаф аз ташкили рейду санҷиши маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Истаравшан пешгирии бемориҳои сироятӣ, анҷом додани тадбирҳои санитарию эпидемиологӣ роҳандозӣ гардид. мутахассисони соҳа барои таъмини амнияти санитарию эпидемиологии аҳолӣ давоми сол зиёда аз 1400 рейду санҷишҳо доир карда маҳсулоти пассифатро аз муомилот боздошт намуданд. бо мақсади пешгирии фурӯши маҳсулоти пассифатҳои якхариди гӯшти мурғ, моҳӣ ки аз хориҷи кишвар ворид карда шуданд, дар мағозаю нуқтаҳои фурӯш рейд гузаронида шуд. санҷиши навбатӣ муайян намуд ки дар анбори мағозаи маркази оҳангарии Хоҷи Юсуф 3 тоннаю 50 килограмм гӯшти пассифати мурғ ба маблағи 52226 сомонӣ нигоҳ дошта мешавад ва ба фурӯш омода карда шуда аст. кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ пас аз таҳлилу ташхис ин миқдор маҳсулотро аз фурӯш боз доштанд. яке аз ҳадафҳои асосии маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Истаравшан ин пас кардани бемории сироятӣ, дарёфти манбаи сироят ва анҷом додани тадбирҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикӣ мебошад. оиди пешгирии маҳсулотҳои яхкардашудаи гӯшти мурғ, моҳӣ ва мурғобӣ ки аз давлатҳои хориҷӣ ворид карда мешавад, мутахассисон дар ҳудуди шаҳри Истаравшан санҷиш гузаронда маҳсулотҳои пассифатро бо миқдори зиёда аз 3 тоннаю 50 килограмм аз фурӯш боздошт карданд.
ҳамчунин бо мақсади ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда, пешгирии шаҳрвандон аз касалиҳои сироятӣ ва эпидемиологӣ ва аз фурӯш боз доштани маҳсулоти пастсифат аз ҷониби кормандони Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Истаравшан дар нуқтаҳои фурӯш ва мағозаҳои калонтарини Саман ва Форс санҷишҳо гузаронида шуд. маҳсулоти ширӣ, қаймоқ, ҷурғот, шир ва панир ки дар коргоҳҳои истеҳсолии шаҳри Истаравшан коркард мешаванд, дар ташхисгоҳи бактериологӣ ва кимиёвии марказ таҳти назорат қарор гирифтанд. омодагии ҷиддӣ ба зимистон кафили бо гармӣ таъмин шудани синфхонаҳо. соли ҷорӣ 33 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи кӯҳистони Масчо бо 360 тонна ангиш таъмин карда шуданд. кӯҳистони Масчо ки ноҳияи кӯҳӣ мебошаду ҳарорат нисбат ба дигар водиҳо сард аст, айни замон ҳолати зимистонгузаронӣ чӣ гуна аст? Нуриддини Қурбон ва Фарҳоди Раҳмат гузориш медиҳанд. кӯҳистони Масчоҳ назар ба дигар ноҳияҳои мамлакат зимистони сард ва тӯлонӣ дорад. соли равон барои таъмини пурраи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ангишти зарурӣ дастрас гардидааст. имрӯз хонандагон дар синфхонаҳои гарм таҳсил намуда истодаанд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ қариб 6000 хонанда таҳсил менамоянд. барои бемушкилӣ гузарондани зимистони имсола барои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 деҳаи деҳманора қариб 10 тонна ангишт ҷудо гардидааст. соли 2014 бо дастгирии пешвои миллат алахусус муҳтарами Молии Раҳмон барои мардуми мо, барои шогирдони мо хуб як мактаби замонавӣ сохта дода шуд. дар мактаби мо зиёда аз 153 нафар хонанда таҳсил карда истодааст. мо масъалаи зимистонгузориро аз ҷумла масъалаи оинабандӣ хуб ва тайёрӣ ба зимистонро пештара қариб ки як 20 рӯз тайёрӣ хуб дидем ки зиёда аз 10 тонн ангишт ва 4 куб ҳезум барои таҳсузи пешкаҳо, яъне ки тайёрӣ хуб дидем. соли равон 34 муассисаи таълимии ҳудуди ноҳия дар қиёс ба солҳои қаблӣ бештар бо ангишт дастрасӣ пайдо карданд. масъулони бахши маориф таъкид доштанд ки имсол аз кони ғозн ки дар ҳудуди ноҳия ҷойгир аст бе харҷи зиёд муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ сари вақт бо ангишт таъмин гардиданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 деҳаи Мадрушкад ягона мактабест ки бо системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст мебошад. системаи ягонаи гармидиҳӣ дар ин муассисаи таълимӣ бо ангишт фаъолият менамояд ки ин аз печҳои бухорӣ бартарӣ бештар дорад, зеро мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати синфхонаҳо бо истифода аз низоми ягонаи гармидиҳӣ осон ва ҳам камхарҷ аст. бо бунёд гардидани муассисаҳои нави таълимӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ норасоии ҷои нишаст барои хонандагон марҳила ба марҳила бартараф гардида сатҳу сифати таълим беҳтар гардидааст. роҳандозии тадбирҳои саривақтӣ ва ҳамаҷониба омода намудани мактабҳо ба давраи зимистони солҳои 2017-2018 ба анҷом расидааст. бемушкилӣ ва хуб сипарӣ намудани давраи сардӣ аз омодагии соҳаи маориф вобастагӣ дорад ва инро вақт нишон хоҳад дод. Нуриддини Қурбон, Фарҳоди Раҳмат аз ноҳияи кӯҳистони Масчоҳ барои барномаи ахбор. дар Яман норомиҳои дохилӣ авҷ гирифтааст. амали террористӣ дар шаҳри Ҷалолободи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон сабаби марги 6 нафар шуд. шаҳри хабарҳо аз хориҷи мамлакат. қувваҳои ҳарбии ҳавоии нерӯҳои эътилофи араб дар шаҳри Саъдаи Яман қароргоҳи ҷудоихоҳонро мушакборон карданд. дар натиҷа беш аз 10 нафар ба ҳалокат расида 15 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар пойтахти Яман шаҳри Санъо низ задухурди хизматчиёни ҳарбӣ бо силоҳбадастон идома дорад. давоми чанд рӯзи охир дар Яман бар асари тирпаронӣ ва мушакборон зиёда аз 200 нафар ҳалок шуданд. дар робита ба ин Созмони Милали Муттаҳид аз гурӯҳҳои даргир талаб намуд ки оҷилан барои хотима додани нооромиҳо сари мизи музокира нишинанд. дар Яман аз соли 2015 то кунун бар асари нооромиҳои дохилӣ беш аз 10 000 нафар ба ҳалокат расиданд. дар маркази вилояти Нангарҳори Ҷумҳурии Исломии Афғонистон шаҳри Ҷалолобод амали террористӣ анҷом дода шуд. дар натиҷа 6 нафар сокинони осоишта ҷон бохта, 13 каси дигар маҷрӯҳ гардид. дар миёни қурбониёни амали террористӣ як зан ва як кӯдак низ ҳаст. аз рӯи маълумоти ҳукуматдорони маҳаллӣ, террористи худкуш таҷҳизоти таркандаро дар миёни издиҳоми одамон ба кор даровардааст.
дар минтақаҳои назди соҳили Кореяи Ҷанубӣ киштии моҳидорӣ ба киштии боркаш бархӯрд. Бар асари ҳодиса 13 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар бенишон гардид. ҳангоми садама дар дохили киштии моҳидорӣ 22 нафар қарор доштанд. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ аз маҳалли ҳодиса 7 нафарро наҷот доданд. амалиёт барои дарёфт кардани бенишоншудагон идома дорад. хизматчони артиши Сурия зимни амалиёти махсус боз 8 деҳаи дигари музофоти Дайрозурро аз тасарруфи террористон озод карданд. нерӯҳои ҳукуматии Сурия айни замон дар наздикии шаҳри Алмаёдин ва Абукамол ки қаблан таҳти назорат дароварда буданд, бар зидди гурӯҳҳои террористӣ мубориза мебаранд. дар штати Виктория, Австралия боришот обхезиро ба миён овард. дар қисми шимолу шарқии штати Виктория садҳо нафар сокинон маҷбур шуданд ки манзилҳои истиқоматиашонро тарк намоянд. аҳолӣ бо қувваи худ дар соҳили дарёҳо садҳои сунъӣ месозанд. аз обхезии шадид хоҷагидорон низ зарари ҷиддӣ диданд. дар штати Виктория, Австралия боришот дар 50 соли охир бесобиқа мебошад. кормандони хадамоти марбута оқибатҳои офати табииро бартараф доранд. дар Албания боришот сабаби обхезӣ гардид. дар пай ҳодиса 1 нафар ба ҳалокат расида, 3 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. обхезии шадид 314 бинои истиқоматиро хароб кард. ҳамчунин боришот хатои интиқоли нерӯи барқро корношаям карда, 127 000 нафар сокинон аз истифодаи барқ маҳрум монданд. дар робита ба ин кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ садҳо нафар сокинонро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. инчунин офати табиӣ ба фаъолияти фурудгоҳи байналмилалии Албания халал ворид намуд. дар минтақаи Уст-Кутаи вилояти Иркутски Федератсияи Россия дар манзили истиқоматӣ таркиш рух дод. бар асари ҳодиса 1 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар захмӣ гардид. аз зарбаи таркиш 2 ошёнаи бинои истиқоматии баландошона хароб шуд. таври васоити ахбори оммаи маҳаллӣ гузориш медиҳанд, дар бино зарфи гази табиӣ таркидааст. кормандони хадамоти дахлдор 100 нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. аз рӯи маълумоти расида, ҳангоми таркиш дар дохили бинои истиқоматӣ корҳои таъмирӣ ҷараён дошт. дар минтақаи истироҳатии Сан-Ремои Италия гирдбод ба амал омад. бар асари офати табиӣ даҳҳо нақлиёт зарар диданд. вазиши шамол дарахтонро решака намуда, шиору овезаҳоро хароб кард. вобаста ба ин ба сокинон тавсия шудааст ки безарурат аз манзилҳои истиқоматиашон берун набароянд. ҳамчунин гирдбод хатои интиқоли нерӯи барқро корношаям карда, ҳазорон нафар аз истифодаи барқ маҳрум монданд. дар қисми шимолу ғарбии Тунис автобуси сайёҳон ба садама дучор шуда 50 нафар маҷрӯҳ гардид. кормандони хадамоти дахлдор захмиёнро ба беморхона интиқол доданд. табибон вазъи саломатии 10 тан аз маҷрӯҳонро вазнин арзёбӣ мекунанд. гуфта мешавад ки ронандаи автобус аз уҳдаи идораи он набаромада, автобус аз баландии 50 метр афтидааст. сабабҳои садама дақиқ нест. сӯхтор дар яке аз биноҳои баландошонаи истиқоматии шаҳри Саарбрюкени Олмон сабаби марги 4 нафар ва ҷароҳат бардоштани 20 каси дигар гардид. кормандони хадамоти оташнишонӣ дигар истиқоматкунандагони биноро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. мувофиқи маълумоти пешакӣ, сӯхтор дар як ҳуҷраи ошёнаҳои поёнии бино ба амал омадааст. дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ ва баланд бардоштани сифати таълим дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ноҳияи Тоҷикобод тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. дар ҳамин замина дар деҳоти нӯшори ноҳия корҳои сохтмонӣ дар синфхонаҳои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 27 идома дорад. ҳамчунин бо мақсади бо оби полезӣ таъмин намудани заминҳои деҳоти мазкур 100 километр хати иншооти обрасонӣ таъмиру навсозӣ карда мешавад. гузориш аз ноҳияи Тоҷикобод. имрӯзҳо дар ноҳияи Тоҷикобод чун дар дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободониву созандагӣ идома дошта, бо бунёди инфраструктураи гуногун барои ниҳодҳои марбута фаъолияти кору хизматрасонӣ ва таълиму тарбия боз ҳам беҳтар карда мешавад. аз ҷумла дар диҳаи дараи нӯшори деҳоти нӯшор дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 27 сохтмони синфхонаҳои иловагӣ идома дорад. имрӯзҳо дар ин иншоот бо ҷалби маблағҳои буҷети маҳаллӣ корҳои сохтмонӣ бомаром ҷараён дорад. сабаби иқдоми мазкур норасоии ҷойи нишаст барои хонандагон дар ин муассисаи таълимӣ буда, барои беҳтар гардондани сифати таълим низ заминаи мусоидро фароҳам месозад. пеш мо бисёр мушкилот доштем ки синфхонаҳо намерасиданд ва дар ин деҳа то синф 11 таҳсил мекунанд ва аз ин қариб дар 3 бас таҳсил мекарданд ва имрӯз мебинем ки
ساختمان دوم کرده شده است. امروزها نوابسته از بازی هوا کار در ساختمان سیمخانه‌های نو ادامه داشته. با استفاده از امکانیت‌های موجوده مسئولین تصمیم گرفتند که در مهلت معین گردیده بنای نو این مؤسسه تعلیمی را به استفاده دهند. همچنین در دهات مذکور 10 کیلومتر کانال آبی تکنیکی که برای آبیاری نمودن زمین‌های این دهات و دهات بنای منور شوکادوف پیش بینی شده است ادامه دارد. امروز در انشاءات مذکور نیز نوابسته با بارش برف فعالیت ادامه دارد. از این پیش برای آبیاری نمودن زمین‌های کشتی خواجگی‌های جمع‌آوری، مهنت، صلح و حیاتی نو همچنین بیش از 250 خواجگی‌های انفرادی مشکلات جای داشت. بعد مورد استفاده قرار گرفتن کانال مذکور این مشکلات با پورگی راه حل خود را پیدا می‌کند. از مسئولین مورد تعمیر و نوسازی قرار گرفته کانال مذکور 100 مترش منطقه خوفناک محسوب یافته و آمدن یخ و سیل در این منطقه بیشتر پیش بینی می‌شود. این است که در این منطقه برای مستحکم‌تر گردیدن و با آفت‌های طبیعی احتمالی تا باور شدن کانال تدبیرهای مخصوص راه اندازی کرده می‌شود. امروزها در ناحیه توچکوباد کارهای سازندگی و بنیادکاری ادامه یافته شده. من خیلی که می‌بینید امروز در کانال درای نوشور در موضعی که از همه خطرناک‌ترین بود و در لحظه‌های آبیاری زراعت‌های فلزی تنقیسی می‌کشیدند دهقانان امروز تعمیر و تجدید کرده گشته شده است. در نتیجه آبیاری کردن این کانال زیاده از 300,000 زمین‌های خواجگی‌های دهقانی آبیاری کرده شده در موسم آبیاری با آب تامین کرده می‌شوند. با دستگیری مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه توچکوباد از این کانال امروز جماعت دهات نوشور و جماعت دهات بنای منور شوکادوف با آب فلزی در موسم آبیاری با آب تامین کرده می‌شوند. این تدبیر همچنین جهتی به گردش کشاورزی وارد نمودن زمین‌ها و بلند برداشتن حاصلناکی محصولات کشاورزی زمینه مساعد می‌گذارد. ظاهر علیمی، بحرالدین اسام‌الدین، ناحیه تاجیک‌آباد، اخبار. بینندگان گرامی در همه جا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. خیر، سلامت باشید.